президенти Туркманистон дар кори ҷаласаи раҳбарони кишварҳои ҳамсуд иштирок намекунад. гузашта аз ин Туркманистон ба унвони мақомоти тоҷик нотаи эътирозӣ фиристодааст. ин мавзӯъро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайгирӣ дорад ва ҳоло дар студия бо мост. Абдулло, рӯз бахайр ва бигӯ ки сабаби норозигии мақомоти Туркманистон чӣ будааст? салом шаҳло. нигаронии Туркманистон аз он аст ки гӯё Тоҷикистон гуфтааст ки идеяи сохтмони роҳи оҳани Туркманистон-Афғонистон Тоҷикистонро то вақти мусоиде мавқуф мегузорад. зоҳиран ҳамин тасмими Тоҷикистон Туркманистонро нороҳат кардааст ва вазорати корҳои хориҷии Туркманистон бо навиштани як нома нигаронии худро ба таври расмӣ ба ҷониби Тоҷикистон баён кард. дар сомонаи расмӣ ин вазорат ҳам дар ин бора хабар нашр шудааст. Хуб, Абдулло, мешавад каме тавҷеҳ бидӣ ки ин чӣ гуна тарҳи роҳи оҳан аст ва оё сохтмони он аллакай шурӯъ шуда буд? идеяи сохтмони роҳи оҳани Туркманистон-Афғонистон Тоҷикистон замоне ба миён омада буд ки Тоҷикистон аз роҳбандони Ӯзбекистон дар замони раёсати президент Ислом Каримов ранҷ мекашид. тибқи нақша қарор буд ин хати роҳи оҳан аз Колхозобод дӯстӣ панҷи поён дар сарҳади Тоҷикистон ибтидо гирифта, сипас тариқи Шерхонбандар, Кундуз, Мазори Шариф, Шибирғони Афғонистон тавассути мавзеи Оқина ба Туркманистон берасад. расми ифтитоҳи бунёди роҳи оҳани Туркманистон-Афғонистон Тоҷикистон рӯзи 5 июни соли 2013 дар вилояти Лебаб ва ё Лабиоби Туркманистон бо иштироки сарони се ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмон, Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, Ҳомид Карзай баргузор шуда буд. ҷониби Туркманистон қисмати 88 километри ин роҳро дар қаламраваш алакай то мавзеи Оқина сохта ба итмом расонидааст. аммо сохтмони қитъаи Тоҷикистон ҳанӯз шурӯъ нашудааст, чун мақомоти тоҷик мегӯянд барои маблағгузории ин тарҳ ҳанӯз сармоягузор пайдо накардаанд. Абдулло, бубин, ин шабу рӯз равобити Тоҷикистону Туркманистон ба чанд мушкил гирeh хӯрдааст. аз ҷумла Туркманистон мошинҳои боркашони Тоҷикистонро намегузорад аз қаламраваш убур кунад. оё ин тасмими Тоҷикистон ҳам ба роҳбандони туркманҳо рабт мегирад ё хайр? шаҳло, ҳар ду ҷониб ҳам Тоҷикистон ва ҳам Туркманистон кушоду ошкоро ба матбуот дар робита ба мушкилоти ҷойдошта дар равобиташон суҳбат намекунанд. танҳо ба як нукта мешавад ишора кард ки Тоҷикистон замоне аз мавқуф гузоштани сохтмони роҳи оҳан ба Туркманистон сухан ронд ки Туркманистон ҳудуди як моҳ боз мошинҳои боркашонии Тоҷикистонро ба қаламраваш роҳ намедиҳад. сипос Абдулло барои суҳбат. дар зимн Тоҷикистон бо Туркманистон марзи муштарак надорад, вале мошину қаторҳое ки аз Туркия бор меоранд тавассути марзи Эрон ба Туркманистон мегузаранд ва аз рӯи оҳани Ӯзбекистон ба Тоҷикистон бармегарданд.